Ҷабуров раиси ҷумҳури Қирғизистон аз сокинон ва бахусус нерӯҳои сиёсиву расонаҳо дар он кишвар даъват кардааст ки ором бошанд, ба иғво дода нашаванд ва душманиву ихтилофро барнаангезанд. Ӯ рӯзи 29 апрел бо нашри эъломияе дар фейсбук гуфт: мо ҳамеша бо бародарони тоҷик забон хоҳем ёфт ва айни замон афзуд ҳама масъалаҳоро танҳо дар сурати эҳтиром ва дар назар гирифтани манфиатҳои ҳамсоядорӣ ва ҳамоҳангӣ дар сарзамини бӯстонии худ ҳал мекунем. ҳоло онҳое ки мехоҳанд ихтилофро аз дохил аланга диҳанд хатарнок ҳастанд. ман аз тамоми нерӯҳои сиёсӣ дохилӣ даъват мекунам ки дар чунин лаҳзае барои кишвар душвор сабр кунанд, илова кардааст раиси ҷумҳури Қирғизистон. ӯзбекистон аз тоҷикистону қирғизистон хостааст ки фаврӣ ба низоъ дар марз хотима дода барои оддӣ шудани вазъ чораҳои муштарак андешанд. вазорати корҳои хориҷии ӯзбекистон рӯзи 29 апрел аз ҷонибҳо даъват кард аз амалиёте ки боис ба афзоиши минбаъдаи танишҳо мешавад даст кашанд. ҷумҳурии ӯзбекистон иттилоъҳоро дар бораи тезу тун шудани вазъ дар сарҳади давлатии Қирғизистон ва Тоҷикистон бо нигаронии амиқ қабул кард омадааст. дар изҳорот вазорати умури хориҷии ӯзбекистон даъват кардааст Тоҷикистону Қирғизистон мушкилро бо музокирот ва машварат дар рӯҳияи муносибатҳои дӯстии чандинасра, ҳамсоягии нек ва шарикӣ ки ба халқҳои бародари Осиёи марказӣ хосанд ҳал карда шаванд. дар навбати худ ӯзбекистон ваъда додааст ки метавонад барои ҳар чӣ зуд ҳал шудани вазъ кӯмак расонад.